дар соли навбатии мо дар бораи хусусиятҳои хатои каҷ мешавад бо ёрии истифодабарии калькулус, яъне ҳам ҳосила, ҳам интегралро истифода бурда, дар инҷо интеграл истифода мешавад, аслан ҳосиларо онҳоро истифода бурда хусусиятҳои каҷро дида мебарем. Масалан, дар инҷо бинед, як функсия дода шудааст, чӣ намуди хусусиятҳо ҳаст. Масалан, дар инҷо шумо як график дида метавонед. аз инҷо мо чӣ гуфтем, масалан, баъзе хусусиятҳо бинем, нуқтаи баландтарин дар ҳамин мавқеъ асlan калон баландтарин ё пасттарин, минимуми ё максимуми, ё мебинем ки функсияи мо зиёд шуда истодааст, дар инҷо афзун мешавад, баъд аз б боз кам мешавад, боз зиёд мешавад. Ин аз хусусиятҳои хатои каҷ. ё ин ки масалан шакли функсияи мо чӣ хел аст. Дар инҷо дида медонем ки шакли овали дорад, ба поёни ба боло нигоҳ мекунад. ҳаминҳоро бо ёрии ҳосила хусусиятҳо дида мебарем. албатта ки аз рӯи график ин чиҳое фаҳмондан осон, лекин масалан ба шумо фақат ҳамин чӣ дода шуда бошад ва дар бораи хусусияти ин функсия нақл карданро аз шумо агар хоҳанд, шумо бо ёрии ҳосила инро бо осонӣ карда метавонед. хеле сар мекунем аз дарси хусусияти аввал. Ин дар бораи хатои расанда. Хатои расанда чӣ буд? Графики шуморо, функсияи шуморо, хатои каҷи шумо дар як нуқта мерасад. хати расанда дар як нуқта ва ин хат ҳамчун хати рост аст. Мо медонем ки хатои рост кадом формула дорад? mx плюс c. дар инҷо m ин коэффициенти x буд ва c хати буриши бо координати y. ва бо ҳосила чӣ алоқа дорад? Дар дарси ҳосила манро фаҳмонда будам камтар. мо метавонем ҳамин хати расандаро бо ёрии ҳосила ёфта тавонем. яъне мақсади мо чӣ мешавад? ҳамин хати расандаро ёфтан, функсияшро, формулаашро бо ёрии ҳосила. ҳамин m коэффициенти x дар асл ин ҳосилаи функсияи шумо аст. яъне ба шумо функсия дода шуда мешавад ва ба шумо мегӯям ки хати расандаро дар ягон нуқта ёбем. ва албатта дар инҷо шумо ҳосиларо истифода мебарем. ва барои формулаи хати расандаро ёфта, мо албатта ки як нуқта дошта бояд бошем. ҳамин нуқтаи расандаро дошта бошем ва ҳосилаи функсия. дар мисол нишон диҳам. масалан, график дода шудааст, функсияи мо ҳаст, аз мо мепурсад ки ҳамин хати сабз, формулаи ҳамин хати сабзро ёбем. яъне хати расанда, хати рост аст, ба мо коэффициенти x лозим аст ва як нуқта. як нуқта дорем мо. дар нуқтаи мо чӣ? 1 ва минус 3. акнун мо коэффициенти x-ро бояд ёбем. барои коэффициенти x-ро ёфтан мо дар асл бояд ҳосилаи функсияро ёбем. ва чӣ хел мекунем? ҳосилаи функсияро мегирем. ба чӣ баробар мешавад? 2x минуси 4. ман дар бораи қоида дар дарсҳои пешина фаҳмонда будам. ва акнун мо ҳамин m-ро ёфта мекунем. албатта ин бояд адад бошад. чикор мекунем? ҷои x 1-ро ҳама вақт 1-ро мемонем. ҳосиларо гирифтем, ҷои x нуқтаи додашударо мемонем, x-ашро мемонем 1-ро. ин ва ин ба чӣ баробар мешавад? 2 зарби 1 минуси 4. ин баробари минуси 2 мешавад. ва ин минуси 2 коэффициенти x-и шумо. яъне қариб мо формулаи хати расандаро ёфтем. ин минус 2x плюс c аст. акнун барои c-ро ёфтан як нуқта лозим аст дар бораи функсияи мо. ин нуқта як ҳам дар бораи функсияи ман аст, ҳам дар ин парабола аст, ҳам дар хати расанда, нуқтаи умумӣ аст. ва агар ин нуқтаро истифода барам, ин мешавад минус 3 минуси 2 зарби 1 плюс c. аз инҷо мо чӣ ёфта медонем? c баробари минуси 1 мешавад. ва формулаи хати расандаи мо, функсияи хати расандаи мо ба чӣ баробар мешавад? y баробар аст ба минуси 2x минуси 1. ҳамин аст формулаи хати расандаи мо. бо як мисол кор кунем. масалан, функсияи куби дода шудааст. акнун аз мо хати расандае ки дар нуқтаҳои ҳамин пики ё дар максимум ё дар минимум ҳаст, ҳамонро ёбем. чӣ хеле ки мо медонем, дида метавонем, инҳо хатҳои горизонталӣ ҳастанд. фақат биёед бо аз рӯи қоидаи мо хати расанда аст, мо бояд формулаашро ёбем. формулаи хати расанда ҳамвақт ҳамин аст. чикор мекунем? ҳосиларо истифода мебарем. ин m дар асл ҳосилаи функсияи мо аст ва онро бояд ёфтан дар нуқтаи дода шуда. масалан, мо дута хати расанда дорем, ҳар дуяшро ёфта метавонем. аввал ҳосилаашро гирем. ҳосилаи функсияи мо ба чӣ баробар аст? 3x квадрат минуси 12. акнун дар нуқтаи ҳамин агар ман ёфтам, ҳамин нуқтаро истифода мебарам, минуси 2-ро. ва ҷои x минуси 2-ро мемонем. ин чӣ мешавад? 3 минуси 2 дар квадрат минуси 12. ин баробари 0 мешавад.
اکنون چیکار میکنیم؟ 9 که برابر شد، فونکسیای ما چیه در است؟ 0 جمع 3 که در 3 است و نقطه رو استفاده می‌کنیم. نقطه ما چیه؟ در اینجا -2 x که نداریم 18. یعنی گوریزونتالی هم وقت یک عدد است. ورتیکال میشه x برابر عدد میشه، در اینجا که گوریزونتالی است y برابر عدد. همین است خط رسانده ما در اینجا درسته ما اثبات کردیم. برای این نقطه هم خیلی میشد فونکسی رو یافتیم 3x کвадрат حاصل رو یافتیم 3x را -12 شرط نیست باید جای x اگر 2 مونه و 9 برابر است. یعنی از اینجا یک خصوصیت دیگری که ما در درس آینده هم گپ میزنیم، در نقطه مینیموم یا ماکسیمومی حاصله هم وقت به 9 برابر است. یک خصوصیت که ما با یک بار دیده میبریم. شما از دیده میتونید خط رسانده در اینجا y -14 است. در درس آینده یک دو با مثال کار میکنیم، مثال‌های گوناگون درباره خط‌های رسانده.